Салом алайкум, бародаро. Ина ду чӯҷаи удиёи насачӯбӣ. Ҳардушон насачӯбияка. Ина бародаро сета уди лиси, якташ чӯбати. Якта чӯбати, сета лиси удиё. Ина дутаи дига, як уди духчӯбӣ, сизи духчӯбӣ. Ба фикрам ин сизи духчӯбиш нарм мешавад. Ин удиш ба фикрам ода мешавад, уди духчӯбӣ. Ҳамин чӯҷаҳои мондаи бародаро ҳамаш фурӯшианд. Барои нарх номерои ватсапа мемонад. Ватсап нависед, коме ки чӯҷа маъқулай, чӣ намудиш маъқулай. Баъд ватсапда чақчақ мекунед. Ина дутаи дига жукам, жукои лисиай. Дутига жукои лисиам ҳаст ина. Ина панҷтаи дига ҷада ҳастае сизиҳои думсафедай, сизи ҳастае ки бо думуш ягон дона сафед дорад. Ина сизи беникли касачӯбӣ ҳастай. Бо боздумайлӣ ҳастай. Ва ине хеле свед ҳастай. Аз свед инеиша ранги думайлии инеми сведа. Панҷтаи дига якта касачӯбия дабаншон, сизи беникли, як дона думуш сафедай ба фикрам. Ина иш думуш қариб полни сафедай, сизи дигари. У сизишам ҳамон хел. Думуш ягон донаи сафедӣ дорад. Не боздумайлиша.